барои чи ҳамин геплан ба халқ даст норас аст, барои чи онро нашр намекунанд. Сабаб чист? Комиссия кор карда истоданд. тахриби манзили сокинон тибқи нақшаи куллӣ ё ба истилоҳ генплан дар ҷомеаи тоҷик ба яке аз мавзӯъҳои доғи имрӯза табдил ёфтааст. дар нишасти хабарии кумитаи меъморӣ ва сохтмонӣ мавзӯи генплан мавриди эътироз ва интиқоди шадиди хабарнигорон қарор гирифт. онҳо дархости дастрасӣ ба нақшаи куллиро карданд, аммо раиси кумита Маҳмадсаид Зувайдзода гуфт, ки ин маълумот махфӣ аст. худи мафҳуми нақшаи генералиро гум шумода, нақшаи генералӣ ҳуҷҷати муайянкунандаи самтҳои стратегии рушди иҷтимоии иқтисодӣ ва ҳудуди маҳаллҳои аҳолинишин ё ҳудуди муайяне ки ҳуҷҷатҳои асосии шаҳрсозӣ ба ҳисоб рафта барои ҳудудҳои шаҳрҳо, дигар маҳаллҳои аҳолинишин, қисматҳои алоҳидаи ноҳияҳои маъмурӣ ва ғайраҳо таҳия карда мешавад. ин ҳуҷҷати махфӣ мебошад ки дар ҳама ҷо мумкин аст. фосилаи байни биноҳо на кам аз 25-30 метр бошад. Лекин вақте ки мо аз он дидан кардем, байни ҳамон биное ки ҳаст, ҳамагӣ 12-13 метр аст. камбудҳои нақшаи куллӣ низ бетаваҷҷӯҳ намонданд. хабарнигорон аз он нигаронӣ карданд, ки баъзе аз биноҳои истиқоматӣ дар фосилаи хеле бо ҳам наздик бунёд шуданд ва ба меъёрҳои шаҳрсозӣ ҷавобгӯ нестанд. Маҳмадсаид Зувайдзода ин камбудҳоро тасдиқ карда гуфт, ки дар назар аст мутахассисони соҳа аз Русия барои тақвияту беҳбуди нақшаи куллӣ ба Душанбе оянд. мо якҷоя гашта ҳами геймплана мебинем, ягон ҷода камбудӣ боша, роҳҳои ҳалша аз дигар тараф раҳо мондану чӣ кардан кор карда истодем. дар ҳоле ки нақшаи куллӣ ё генплан махфӣ унвон карда мешавад ва ҷузъиёти он ба мардум дастрас нест, маълум ҳам нест, ки он чӣ гуна ислоҳ карда мешавад. соҳибназарон махфӣ будани генпланро бо ниҳоӣ нашудани мушаххасоти он ва норизогии сокинон марбут мекунанд. инча маъфӣ кардан акнун шояд барои он ки ин геймплани ҳозира доимо дигар мешавад. шояд унҷа чанд ширкат вуҷуд дорад ки мисол онҳо шояд доимо дахолат мекунанд ва дар зери таъсирашон геймплан доимо иваз мешавад. шояд инчунин ҳарос доранд ки мардум норозӣ мешаванд. солҳои ахир шикоятҳо аз кори ширкатҳои сохтмонӣ зиёд садо медиҳанд, ҳарчанд мақомот мегӯянд, ки чунин камбудҳо таҳти назорати онҳост. соҳибназарон таҳия ва иҷрои нақшаи куллии Душанберо зараровар унвон мекунанд. ба гуфтаи онҳо, дар пай иҷрои он то ҳол бештари аз биноҳои аҳамияти таърихиву фарҳангӣ доштаи Душанбе тахриб шуданд.